Бардори канали Шарипов Лайф ҳам фаромӯш накунед, ҳатман бидуроен, ссилкаш дар описанияи видео ҳастай. Дар уҷо беҳтарин видеои фоиданок мешавад. Ба шарте ки Алгамиш ба ӯ сири бои шидана бифаҳмонад. Моро мегӯянд ки и гапҳоро нагӯед одами камбағал, мо камбағал бестем. Яъне сабаб чи ай бародаро, гапи чӣ маъне дорад? Новобаста ай оне ки ӯ ҷисмонӣ фикр кор мекунад ё намекунад, суми ӯ кор кардестай. Яъне бизнес дорад. Системаи мактабӣ мега ёд метавад шумода ки маълим шин, юрист шин, доктор шин, дилхосу ҳада специалист шин. Не ки ӯ ба шумо як чиза мега ёд наметавад. Бародарам, ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ASM Шарипов ва ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов. Як фокуси зуҳурро тамошо мекунем бародаро, разборш мекунем. Ва пеш аз видеоро тамошо кардан ба Дӯстмурод Шарипов як муроҷиат ки бародар мужик шаву дар канал ҷалб напартов. Бале мо видеоро тамошо мекунем ай канали худат, мақсад ҷалб мо напартов барои кор кардан. Просто мо як тамошо мекунем, абзор мекунем ҳамин фокусро. Ма вақте ки дар канал бисёр фокусҳои дигарро нишон медиҳам, ба комментария бисёр менависонданд ки ай ҳамин фокусҳои зуҳура ягон шуда бораш гап зан. Ма надида будам рости шира. Мера ки дар канали худат дидам, хай браток напартои ҷалб буда канал. Бардоро компанияро ба шумо тавсия метавам ки одамои наздики ма хеш табораи худи ма ба ҳамин компания граница мераванд, меоянд, мигратсиони карта мегиранд, мошинои замонавие, комфорт қати мерен, бе ягон проблема мегарден миен. Номерошон дар описанияи видео ҳастай бародаро, занг бизанен, айноми канали ASM Шарипов гап занен, бо скидкатон мекунам. Касе ки мухлиси ягон намуд даста ё ин ки ягон ҷанговар ва варзиша хуб мефаҳмад, шумо метавонед ки дар ин кори худтон бо сумам кор кунед. Дар ҷанговаро ё ин ки дастаҳои дӯстдоштаи худтон метавонед ставка кунед. Ссилка барои гузаштан ба бозӣ дар комментарияи видео закрепит кардагӣ. Тамошо мекунем бародаро, як бор фокуса худша ва ма ҳаракат мекунем ки бифаҳмонам ки ҳамин фокус чӣ хел анҷом меёбад. То ки шумо бовар мекунед да ма ё ки да и ё ки ира ягон сеҳру ҷодугар мегӯед. Ма комментариёшо хондам, бисёри одамо нависонданд ки ту дузахтӣ, ту ин коро мумкин нестай. Бародаро, як чизро на бифаҳмем ки ин ҷоду нестай, ин сеҳру ҷоду нестай. Ҳатто агар ҳамин зуҳур ҳамин бародара худшам пурсен, ин сеҳру ҷоду нестай, ин ҳилае ки ҳар як одам метавона ҳаминро ёд бигира. Ин просто ҳилае. Тамом. Ҳар касе дар чизе ки бовар мекунад, ӯ то охира дар ҳамон чизи худаш бовар мекунад, ӯро намешавад фикрша тағйир битӣ. Ҳарчи бародаро, касе дар интерес не тамошо мекунем. Яъне ки удивление, ҳама ҳайрон шид. Мақсади фокус дар чие? Фокусник дадааш картаи дигара мегира, дадани дихта картаи дигара. Даст дихтара меқапам, хеле як нағма мекуна. Гӯё ки картҳо иваз шиданд. Картаи дадани дихтаргӣ дадани фокусник омад, дар фокусник дадани ӯ. Ва бардоро пеш аз ҳаминро разбор кардан, фаҳмондан, ман шуморо як чиз мегӯям. Вақте ки дадани шумо карта мемона, картаи шумоа, мисол имзо кардагӣ худи шумоа. Ё ки ягон чиз менависин, картаи шинохта кардагӣ худи шумоа. Дар даҳани шумо ҳамун картаро чӣ хеле
شما دیدین فوکوسینگ میگیره خودش قد میکنه دادن شما میمونه. правильно انا وقت دهانتون خیلی میمونه جقیدگی دهانتون و خودش بود اوجا هیلا کردسته دهانی خودش کارتا میمونه یگون نغمه و نغمود میکنه تو که گویا که در همه حالت کارتا شما ایواز میشود. شما پروست دهانتون همون کارتا را مون بگه که دندانتون پوشین باز یگون نغمه و نغمود خودش نکرده در اصلی کارتا خود شما که گویا بعد نغمه و نغمود کردن او باید کارتا شما ایواز شود. правильно انا شما پیش همین وقتی که شما را دهانتون میمونه کارتا را میگه بقپین پیش او سکورش رو نکرده شما هم کارتا را بر بگیرین هوی کنین کارتا دیگه کارتا یعنی که وقتی که کارتا را فوکوسینگ میگیره بعد امضا کردن شما همونجا ایواز میکنه دادن شما دیگه کارتا فهمیدین انا که подробно تماشا میکنیم وقتی که دختر کارتا را امضا میکنه و نمیشه که مثلا فوکوسینگ دست نرسونه دختر خچبگه که امضا کردی хорошо خط که دادنت مون نمیشه وای فوکوسینگ خودش میگیره چی دختر نمیتونه کارتا را خودش خط کنه داداش مون فوکوسینگ میگیره برای چی برای که باید ایواز کنه وقتی که فوکوسینگ میگیرش خیلی که شما دین کالو داداش شاید هممونه انامجا ایواز کارتا را میگیره خودش دادن دختر دیگه کارتا را قد میکنه میمونه این کارتا چی کارتا در درون کالو دای فوکوسینگ دو تا کارتا яхела مثال نوزایجا فوکوسینگ کدومش میگیره ای فوکوسینگ مثال дамая дар дуруни калодаи фокусник дит ҳам хеле дамая имзои хичай ку якташ пешакӣ имзо кардаги дар дуруни калода мондагӣ истодагия яктаи дигаша ҳозир мегира дар пеши мо имзо мекунад чӣ хеле ки гуфтем ки дита карта яхела дора якташ имзо кардаги пешакӣ дар дуруни калода алакай буд яктаи дигаша дар пеши мо имзо кард вақте ки дихта картаи хича имзо кард картаи дихтара мегира гӯё қад мекунад ва баъда данаш мемонад ку дар ҳамонҷа картаи дихтара мегира ба картае ки пешакӣ имзо кардагӣ бу дама дар дуруни калода ӯ қатъи иваз мекунад яъне картаи дихтара гирифт картаи дихтар дар дасти худ шад картаи пешакӣ имзо кардагии дуруни калодара алакай қад кард дихтара дод инами ҳозир алакай дар дани дихтар дига карта иваз кардагия карта дар вақте ки дар дани худш карта мехапай хе мекунад уҷа иваз намешавад ҳозир уҷа иваз кардагия карта баъдан фокусник дамаи дигара мегира дубликатай ку имзо мекуна қад мекуна дар вақти имзо кардан қад кардан гӯё данаш мезо дар имиҷа иваз мекуна картаи аввали ай дихтара иваз кардагӣ буд ӯро уҷаи худш мегира не манипулясиё бародаро даст қай чӣ маъне дора мақсад ина карта просто қадш ки мон не хеле манипулясиё чӣ маъне дора инҷода и ҳолатда картора иваз мекуна фокуснико чӣ хеле ки шумо дестем бародаро навоз мая бор дига оста нишон метам и карта ба шумо ягон оҳана ягон тунакае ки 4 соатро қад мекунем шумо тамошо кунед ябор нигоҳ кунед чӣ гап мешавад диден падме намешавад бародаро иваз мешавад картара алиш кард картае ки ҳозир дамае ки имзош кард ку ба картаи дихтара пешакӣ гирифтагӣ буд дар даст буд ӯ қатъи иваз кард на я бор дига боз таимонам тамошо кунем хитон мефаҳмем ки ҳамин гуна ҳар гуна ҳаракат як сабаб дора ба худаш просто я бор шумо картара бигирен ба дастон қад кунем дасти шумо чӣ гунае а дасти ра я бор бинед чӣ гунае виднае ки ихе мекашад дуруни дасташ я картаи дигара диден дошто шумо таябор биҷо хеки ӯ хелки ё ҳамаш ҳилае дар асл карта уже иваз кардагия дани дихтар да уже картаи фокуснике мен вақти фокусник шуморо картара дод ба данатон мега биҷиқ ҳамҷа ҳуи ки нигоҳ када дига карта ҳамҷа уже метавонӣ ки фокуса вайрон кунӣ мақсади роли ки мо ба ягон каса пас задан неста ягон каса чӣ кардан неста зуҳур мақсад бародар молодес ям ҳунара ҳар кас ҳамин корро кардан наметавонад ки мисол тамошобин дар ҳоли тамошо кардани корро намефаҳма и ҳунара бародаро ягон серу ҷоду ягон чиз неста мақсади одама корат ҳам накунен нагош ҳам накунен ё ҷодугар нестан и фокуса ҳилае агар ҳамин одама худшам пурсем мега ки бале ҳилае и ҳилае ҳастае ки одаме ки мисол мақсад дасти панҷаш айҷои правилен баромадагӣ боша метавона ёд бигирад дунёи ман салом айноми ҷобиров шодибек ба калхозобод якм лайк абдураҳим асроров салом ака алайкум салом салим файзов салом алайкум бародар алайкум салом абубакр назаров салом ба бачаҳои ғариби нуробод маъруф сайфуллозода салом алайкум бародар алайкум салом ба бачаҳои файзобод исмоил саторов салом ай казам ба ҳама ғарибо ва ба ҳама мардуми мусалмони дунё ба тоҷикистон абубакр каримов салом ай тарафҳои ғарибӣ ба бачаҳои озодӣ асосан ба мага 007 бародари тоҷик сафарбек салом мерасона ба деҳаи гулистон болшавеқ ва ба эсем шарипов дар бораи ломанизм маълумот фирқа давлатзода салом алейк акай муҳаммад салом ба мардуми ғариб алейкум салом реал мадрид салом алейкум ба мардуми кӯйбешҷон тоҷикистон про арӯси афанди гуфта кума афандира як бу санҷо мара дӯст медора ё ки не афанди занг зад гуфта маро ота ошам дар одами дига метан афанди гуфта рӯзи туюд ма дая лаганошройка Сафарали Қаландаров
салом ҳамада, алайкум салом. Афандира хонаш меҳмон миад, дарша тақ-тақ мезана, баъд афанди мега ҳеҷ канестай, баъд меганаш светот гирёнай ку. Афанди мега озу мекишонаш. Audi R8, Audi RS7 гонка. Охи хун гурӯҳ дора ку? Чи аввал анализ мекунанд ки гурӯҳи хунаш туғри бигира, баъд мехӯрад? Браҷон, мебаранд аввал анализ кунӣ, анализ мекунанд, гурӯҳаш туғри гирӣ, баъд прямо дарам ба аниса хунша мехӯрад. Шуҳрат Назаров. Як брати мара ҳамин нав хун рехтанд. Хунаш намерасида, значит вампир будааст. Браҷон. Знаешь правду. Салом акайсим Шариф, алейкум салом. Фил қатъи муш меҳмонӣ рафтесан, карочи фақат муш як сомон дорад, тамом, фил надорад. Ва бояд ба ҳам як сомон бираванд. Баъд муш фила мега ки мара дар кисаят мон, мерем. Муша дар кисаи ақибаш мемона фил, мушинда мешинанд, як сомона метан мераванд. Вақте ки мерасан, фил мега шофёра фреб кардем. Муш ай кисааш мегира ки муш дар кисааш мурда. Баъд мега ахмақе, барои як сомон мурдӣ. Карим Латипов. Короче, як скелет рафтестай, ай пешаш як скелети дига меброя, мега та ай асри чанди, ба скелет мега ма ай асри 15, ба скелет дигари мега ма ай асри 16, баъд рад рафтесиян, ба ай пешон як скелет дига меброя, мепурсанаш то ай асри чанди, мега е давшен, ман студентам. Усмон Камолов. Бародар гуфти ки кадоми шаб мегарда, ма ай хидм хавотирам, шабо бисёр мегардам, бо вампир набошум. Хай нигоҳ кун браҷон, агар дилет ягон нӯшокии дигада бикаша бисёртар, ана ҳеҷ гап надора, не ки хунда бикаша, хавотир шида накунед. Шӯхӣ мекунем братҳо, ира қадар серьёзно принимат накунем, барое ки чӣ хеле ки шумо диден, чанд қадар проценти кам мисол ба ӯ касал гирифторанд ва ӯ касале ки дар кино мебинен, ӯтари нестае ӯ касал албатта. Намедаванд одама бикашан бихӯранд. Раҳмоналӣ Ҳусейнов. Афандира меган ку ягон анекдот бугӯ, афанди мега хидма бугум намешавад. Братҳо, дар ҳамин ҷо видео ба поён мераса. Хайр то видеоҳои оянда.